як вақте шикорчӣ ба шикор мераваду вақте ки шикор мемерад дар ҳамин муддат сахт ураган мешавад, борон мешавад, шамол мешавад, шамоли сахт мешавад. мебинад ки ҳамон боло сари кӯҳ ба як шах меафтад, санги баланд шах меафтад. ҳамон болои шах ба як дарахт, ҳамон дарахт ба лонаи вай буд, уқоб ҳамаи меафтад. ва мебинад ки як майда уқоббача, майда чӯҷаи уқоб мегирад, ҳамин чӯҷаи уқобро қаттиш мебарад хона шикорчӣ. вай намедонад куҷо бамонадаш, қатти ҳамон мурғҳо мемонад, қатти мурғҳо уқоббача калон мешавад. баъд аз чанд вақт мегузараду ҳамин уқоб, чӯҷаи уқоб калон шуда мегираду дар даруни ҳамон мурғҳо неки гашта истодааст. дар даруни мурғхона анакун вай неки уқоб аст, неки аз сабабе ки вай худаша дида наметавону дигаро мебинад, дигаро ҳама атроф ба мурғанд ку мурғҳо чӣ кор карда метавонад? Фақат ҳамин замин ба кофта ягон кирма мегирад, ягон донак мегирад, ягон чӣ, инам ҳамон хел карда мегардад, ҳамин хел карда калон мешавад. ҳамин хел чизе ки ҳамон мурғҳо мекунад, инам ҳамон мекунад. даже парвоз кардан ёд намегирад. диққат кунед, даже парвоз кардан ба чӣ ба ки ҳавай парадигмаи ҳавай ба ҳамин чӣ нест, надидааст ки ягон парвоз карда бошад ҳамин мурғҳо. максимум мебинад ки мурғҳо 1 метр 2 метр ҳама то шохи дарахт инам ҳамон хел мекунад. баъд аз чанд вақт як рӯзе мешавад ки якта мурғҳо мегӯяд ки гурез ки ҳозир то мебарда, ҳама мурғҳо мегурезану саросима мурғ хонаи мурғхона медорад. инам давида омада хонаи мурғхона медорад. ва яке нигоҳ мекунад осмон уқоб парвоз дораду сояаш аксаш дар ҳамин замин афтида истодаад. баъд ҳамон уқоббача мепурсад ин кист? мурғҳо мегӯянд ки ин уқоб аст, ин паррандае ҳаст ки соҳиби осмон аст. ин паррандае аст ки ҳама баландтарин қуллаҳои дунё ба мебурад. берун набуро ки вай туя мебардорад, мебарад. вақте ки вай уқоббача дар даруни мурғхона ин гапа мешунавад, шишта гира мекунад, оби дидаш мебурад. баъд мурғҳо мепурсанд барои чӣ ту гира дорӣ? мегӯяд ман чӣ ба худованд мана чӣ ба уқоб насохт, барои чӣ парвардигор мана уқоббача таваллуд накард дар ин дунё? фаҳмидед мазмуни суханама? хатия вай худаш уқоб буд, неки аз сабабе ки дар даруни мурғҳо калон шуд, вай ҳеҷ бовар надорад ки вай уқоб аст. мумкин ки шумоам ҳамин хел ҳозир ҳаёт бурда истода бошед. мумкин ки шумо ба монанди ҳамин уқобед ки ҳақиқатан тавоно шуда метавонед, неки анамо қаноти шумо бастагӣ, қаноти шумо кушодана ёд гирифтанатон дар кор, авозатон гирифтагӣ, қанотатон бастагӣ. ба мурғ нигаҳ карда худатонро муқоиса карданед. барои ҳамон агар ки шумо ҳис мекунед ки камакак тавоно ҳастед, агар ки ҳис мекунед ки шумо метавонед дар ин ҳаёт як дигаргунӣ овардан, ҳамин рӯз дар ҳамин ҷамъияти мо шумо лозим ҳастед, шумо бояд ки аз сидқи дил максимум хизмат бояд кунед. баъд худованд шуморо ёрдам мекунад ки қаноти шумо кушода шаваду баланд шумо парвоз кардан тавонед. ҳамватанони азиз биромон, аз мурғхона буроед, уқоб будани худатонро бовар кунед, илми худованд додагиа истифода кунед, ҳунари худованд додагиа бовар кунед, аз худованд сахт талаб кунед, ҳам барои худатон, ҳам барои миллата мо, ҳам барои ҷамъияти ояндаи мо. баъд шумо нуқтаҳои баланди ҳаёт ба парвоз кардан метавонед. ман худованд умед дорам ки як рӯз парвози шумо бинам. خدا حافظ تا برنامه آینده.